салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, порсол аз анами намуд материалҳо омадагӣ буд. Ино чорни принси барқутӣ мегӯянд. Баъд тамом шид ва гулошон калон калон буд. ҳозир бошад ана гили нав омада, и гулош бо майдатаран. 3-4 намуд шай сангдор. Ира сангдоруш и бори Дубай тозаяй. Сангдоруш 650 сомонай донада. Оптумда бо арзон мешава. Ҳозир бо бесангушам ҳаста. Бесангуша ман нишон метим то набинед. Марҳамат бинед, тоза дубайский металлика меган ира. Номуш ами материала металлик меган. Ҳам чорни принци барқут. Ина чӣ хеле гуфтум, ҳичи намеша, материалшам хучам беҳад сифати аъло дора. Ина бараш калона я? Барошон калон. Ина бинед чӣ хеле хушрӯчанд. Ина мико коричнев шоколадный вяй заминаш. Ина намудаш ранги королевский бархат метова. Аҷоиб фасон 650 сомон донада. Ина тамошобинони азиз, ана ин намудош бошад бесангшай. Марҳамат, бесангаш 500 сомонай. Дар иҷа чанд намуд гулшай диде, чанд намуд рангшай. Чӣ хеле гуфтум, ино тоза дубайскиёшан. Марҳамат, блескошон намерава, ҳичи намешаванд ино. Марҳамат, кадомеш ки дар кор бошад нависед. Чи сангдор, чи бесанг.